мо дар мағозаи молҳои ниёзи мардум ки воқеъ дар Садбарг аст. Мана ин намуди тифалҳо ростига замонавӣ ҳастанд барои меҳмон, барои хонаҳои замонавӣ. Тамоми намуди молу маҳсулотҳо, тамоми намуди посудаҳое ки барои зиндагӣ кардан анами фенҳои замонавӣ овардаги ҳастем. Ранги пушкаям. Хубии тӯко дар чи аст? Намесӯзонанд. 100% гарантия қатъӣ намесӯзонанд. 15 намуди нишондиҳандаро ан ҳамин анҷом метавад. Аз ин хотир электроскутер пешниҳоди шумо месозем. Суръати равишаш аз рӯи шафи мулк аст. Барои ин мена барои ҳаво ҳаст ва бегӯи рӯз мебиён ки масалан 100% гарантия дорад сифат. Ассалому алайкум кулли мардуми Тоҷикистон, як хушхабари гарани чотка барои шумо дорем. Барои чӣ чотка гуфтам? Мо дар мағозаи молҳои ниёзи мардум ки воқеъ дар Садбарг аст, якчанд намуд молҳое ки аз 3 сомонӣ то 10 сомонӣ, ай 10 сомонӣ камакак боло пешниҳоди шумо месозем. Агар 100 сомон қатъӣ омада ай ҳамин мағозаи мо харидорӣ созем, бовар кинед ки анами сабадора диде, анами сабадора ду ташаккур мекунем, як таксия мегирем, рост ба хона мерем. Вақте ки занако омада харид мекунем, мардакотона мегӯем ки масалан пулти 500 сомон бирам харид кунам, 100 сомон ба харид мекунем, мегӯи 1000 сомон ба харид кардам, шумо ҳатман бовар месозам. Намудҳои зерини тифалҳо ростига ман чанд рӯз пеш ай ҳамин тифалҳо харидорӣ карда будам. Ай дига мағоза ростига ҳамин тифала мо ай дига мағоза 75 сомонӣ харидорӣ кардем, лекин мутаассифона инҷо омадем дидам ки 55 сомона 20 сомон сӯхтагим, дига гап назадем. Ана ин намуди тифалҳо ростига замонавӣ ҳастанд барои меҳмон, барои хонаҳои замонавӣ. Тамомаш ҳаҷми зиёди обам низ мебаранд. Шумо вақте ки харидорӣ мекунед, нархаш 75 сомонӣ ай. Ана 75 сомонӣ тасаввур кунед ки мо хеле тифал харидагӣ будем. Лекин ин намуд тифал ҳам оба зиёд мебарад, ҳам качестваш хубтар ай бародаро. Ман барои чӣ шумо ба гуфтаестам ки ин ҳама намуди маҳсулотҳо дасти якум ай хитой пешниҳод карда мешавад. غیر از همین مغازه‌هایی که خودمون داریم در دیگر مغازه‌ها همین نمود محصولات شما نمی‌یابید. یعنی اینجا تمام نمود مال و محصولات ها، تمام نمود پاسوده هایی که برای زندگی کردن و زندگی را پیش بردن ضرور لازم است همش هست. پیش از همه یک چیز با خودرسانی شما سازم، این مال ها یکم دستند، هم از خیتای هم از ایران پیشنهاد شما میشوند. دوم سوم دست نیستند. صفات با 100% گارانتی میتیم. مغازه‌هایی که میخواهید که مثلا حجم زیاد خرید، نرخ‌ها رو نیز میتوانیم در مدت دیگر باز کمک ارزان‌تر کنیم. همین نرخ‌ها پیش از همه یادداشت شما میکنیم که اپتوبی پیشنهاد کرده میشن. ошиқо вақте ки сарусимаин сартона масалан гел кардан дар кораи прическа кардан дар кораи анами фенҳои замонавӣ овардаги ҳастем. ранги пушкаям бовар ки мемонем мезанед чанд функсия доранд, ҳама функсияҳош 100% кор мекунанд, ҳама функсияҳош 100% кор мекунанд. нархашам нархи пастай, ҳеҷ ка нафаҳмад ҷанг мешавад. 60 сомон аст. фаҳмидед чоткаи бадай, сифаташам сифати хубай. ин чиста барои ҳамин ошиқое ки мефурад мӯи саршон тоза ҳак бошад. ғайр аз ин кастролкаҳое ки барои беморхона меравем, занако хуштуртар нигоҳ кунед. ин чиз асосан дарди шумо ба даво аст. беморхона меравед, нархи иам 60 сомон аст. ношам ҳама 60 сомон аст. ин намуди фенҳоам ҳама 60 сомон аст. шумо метавонед ки истифода баред. ана ки ҷои асосӣ да омадем, ана плитаҳо, ин плитаҳо ҳам электрони ҳастанд. сифаташам сифати бовар кунед ихел буқагӣ ай, чоткаи бадай. нархаш оқарар қимат нест. мо ҳамин плитаҳоро дар дигар ҷо агар ки шумо худатон аҳамият додагӣ бошед, нархи 200 сомон ай, лекин дар мағозаи мо 160 сомон ба метавонед ки омада гирифта равед. ана ин плитаҳоро як бор дигар нишон диҳам. ҳама намуд, ҳама светҳо фарз кардаем мебелтон сиёҳай сиёҳша, зардай зардша истифода мебаред, кабудай кабудша истифода мебаред. ҳама намуди светҳои плитаҳои электронӣ дар мағоза ҷо дорад. шумо метавонед ки сразу омада харидорӣ созед. бо ман рақамҳои дар зер мегзорам ё рақами сайтам мемонам, хитон менависем, бо дурусттар маълумота пешниҳод мекунам барои шумо. бародарои азиз, ин намудаш чиста бобогӣ ай. иша ҳатман ки харидорӣ созед. нафарҳое ки бештар кофе мехоҳанд ки
саҳари рӯз ба асаби ором қати кор бараванд. кафе мулка ҳастаин барои ин мена барои ҳаво ҳаст ва бегӯи рӯз ба мебиёнд ки масалан бефара ҳастан мондашудгишон мехоҳад ки тез раҳо шавад ина ин сок месозад худатон маҳсулота мехаред мебиёред любой намуди маҳсулота худаш сок месозад барои шумо метиҳад бовар кунед сифаташ сифати чоткаи бадай ман дар бораи сифаташ гам намезанам ба он хотире ки ина то шумо истифода набаред бовар намесозед нархашам нархи арзонай нархашам нархи арзон кардаги ҳастем ҳамин рақамҳое ки мегузорем ё сайте ки мемонем менависем худатон бо нархаш ва маълумоти пурратар метиҳам ба он хотире ман нархаша намегӯм кане як бор нависем ки масалан нархи ҳамин шумо дар маъқул мешад ва ино чандсуми пешниҳод мекунад ба официални сайти ман ба нависем ман нархи ина 100% худам медонам чанд сум тамоми гӯшаи канори душанбе мағозаҳое ки вуҷуд дорад шумо метавонед ки санҷен бибинед баъд аз он омада харид созед ин ҳамин шапкаҳоя нигоҳ кунед тамоми намуди шапкаҳо тамоми намуди посудаҳо тамоми намуди маҳсулотҳое ки барои зиндагия пеш бурдану кору абуд кардан меҳмонҳоя қабул кардан зарур ҳаст ҳама намудаш ҳаст агар ки янга мегӯ шуморо ки брат торт биёр и гапа ягон вақт қабул накунед торте ки дар хона мекунад ин дига маза дорад ё наметонам шуморо мегӯн торт биёр ё хушон неста ана ин барои миксера мебаред барои торткунӣ ҳама намуди маҳсулота дар дасташ якта мехаред метем мегӯем ки ма 90 сомон ба меги ба наги 90 сомон бовардем ки нархаш арзона хири янга ина я вақти 190 сомон харидарӯ кардаги буд шумо 90 сомон ба метед ба ниту мешавем бари 90 ба як мекне 190 сомон лекин нархи 90 сомон айдамо мебарем метем меги куя борам торт кун я пичин бикун я ҳавло бикун ки ман бихӯрам бинам битони охи бубатра бибарам ягон формаи чотка бихарам ана ин чизҳоам ҳастан нархаш арзона сифаташ сифати хуб аст бародаро метавонед апаву модару хоҳаро ин чиста барои ҳамин хазаи строения ҳастан модаро ҳам метавонанд ки таваҷҷӯҳ кунанд харидорӣ созед дар ин мағоза хуб ғайр аз ин масалан барои гӯшт резакунӣ ва мехоҳед ки ягон намуди шашликҳо созен ягон намуди гӯштҳои қатъи меваҷот якҷоя карда реза созед ана ин намуди маҳсулота мо барои шумо пешниҳод месозем ин маҳсулот бовар кунед сифаташ сифати ҳамира агар ки дар бораи сифаташ гап занем сифаташ сифати хубай бародаро вақте ки шумо мехоҳед ки масалан дар доираи анҳамин маҳсулот пурратар маълумот пайдо созед нигоҳ кунед ки 1 2 3 4 5 6 12 15 намуди нишондиҳандаро анҳамин анҷом метавад аз ин хотир сразу омада ин мағоза харед ки нархаш нархи хуб аст баъд дефиситаи шумораи маҳсулот бениҳоят кам аст бо то омаданаша пушаймон зор нашавем барои дилпурии шумо ина як такшудагӣ намунааш ҳастад аксарияти дигар нафар мағозаҳое ки ҳамина пешниҳод месозанд намияш шишаи тез мешканад неки ин хубиш тинукаи чанд қай кифората ба умра ҷанг мекунад истифода мебарӣ бо палажени дорад якум палажени дуюм палажени агар ки саросематарак бошӣ дуюм палажени мемонӣ худаш автоматичест ки коре ки масалан 2 дақиқа мешавад 1 дақиқа ба анҷомаш метиҳад хайна то набарем истифода набарем баъд мана раҳмат намегӯем ба он хотире ки шумо барен истифода барои зиндагитон тинҷ бад шавад ман ҳамин пешниҳод кардем ҳар қате ки мефорад ки хези кор рави тозаҳак озодаҳак гиребино чотка ибад бошад сразу ҳамин утука мегӯи янгара ки мегирад ибусота утук мекунад хубии утуко дар чи аст намесӯзонад 100% гарантия қати намесӯзонад акун намесӯзонад ба ман маъно ине ки дактори либос хонда беси намесӯзонад не баъзан утукое ки ҳастан истифода мебарем мечаспад ин ё тамоман намечаспад ин паравозаш ҳастад бо кастнбрука ҷин задагӣ ҳастан ин кастнбрука ма ҳамин хеле утук қатъичӣ кардаги ҳастам утук кардаги ҳастам нигоҳ кунед ки мегӯяд ки чиста нав гирифтаги ҳастад лекин ин кастнбрук худаш ягон 6 моҳ зиёд шуд ки ман мепӯшамаш анамин намудҳои утукҳо бародарои азиз ҳама намуди светҳо барои чӣ ҳама намуди светҳо ҳама намуди палажениҳо қатъӣ ҳаста ба он хотире ки мо шароити зиндагии ҳар касро нигоҳ карда вобаста ба шароити зиндагиаш ҳама намуди светҳо ҳама намуди нархҳо қатъӣ ҳамин утукҳоро пешниҳод месозем ва ин намуди утукҳоро нигоҳ кунед ки хай як бор ина қарибтар биё нигоҳ кун инаша масалан мебарем ина мебарем нигоҳ кунед истифода мебарем ма
ако бисёр бад гап мазанам ки зарура ки ҳамин гап мазанам агар ки ҳаминаша шумо бурда дар ҳақиқат истифода бибаред ин утук дар ҳақиқат сифати хубай метавонад ки шумо ба ягон зарар нарасонад. аз оне ки шумо метавонед ки масалан як утуки арзонака харидорӣ созен ё сифати бад харидорӣ созен ки бичаспад як куртара 200 сомон ба харидорӣ созен, нархи ҳамин як курта мебаридаш 1000 курта утук мекунед ҷавобаша метиҳад. ба кадом ход? ба он хотире ки сифаташ сифати хубай. мо шумо ба таъкид кардем ки ҳамин намуди маҳсулотҳо аз дасти якум именно аз Эрону аз Хитой ба мо дастрас мешаванд. худи соҳибони анҳамин мағозаҳо анҳамин аз мардуми Чин, аз мардуми Эрон ҳастанд. мо фақат фурӯша барои мондагӣ ҳастем. нарха худчон нарха мегузоранд. шумо як бор барои дилтон пур шудану барои фаҳмидан тамоми мағозаҳои гирду атрофи шаҳри Душанбе бозорҳоро бибинед, нархи ҳаминҳо 100% фарқ мекунанд. нархи мағозае ки мо шумо пешниҳод мекунем айнан нархаш нархи офтоби аст. бовар кунед бародарои азиз, аз бурдантон аз харидтон тамоман пишаймон намешавед. ба кадом хотир? ба он хотире ки сифати беҳтарину олиҷаноб аст. ҷои асосиш да омадем ин бовар кунед тембули дар ҳамин фасли баҳор умуман дар Тоҷикистон аз ҳисоби оне ки табиати зебо дорад электроскутер пешниҳоди шумо месозем. суръати равишаш аз рӯи 60 ай, километровкае ки мегардад 60 километр ай. ғайр аз ин агар телефонатам хоҳӣ ки заряд бимонӣ, яъне инҷа биё ябур қариб биё. ана инҷа дар телефона заряд мемонӣ, юзбира мемонӣ, мусикра мемонӣ, ана инҷа дар телефонатам мемонӣ, заряд гирифтан мегирад, рафтан мегирад. се положение дорад. ҳамин се положение 100% истифода карда мешавад. качестви хубай барое ки ҳамино се намуд доранд. намудҳое ки якумаш зурай дар ҳаққа 60 километр мегардад, анамин намудай. як бор барои намуди я фаҳмидан ина нигоҳ кунед. инҷа нозукиҳо дорад, ина нозукиҳош ҳамон истифода баранда медорад. инҷа бинед якум нигоҳ кунед, анамин шикофакҳое ки вуҷуд дорад ё дар чизҳои оригинал 8 то ҷо доранд. ва ман ҳамин сенсори тори ҳамин аст ку сенсори тори ҳамин дар вақти истифодабарӣ километровкаи ҳамин поин дурусттар нишон дода мешавад. баъд дар ҳамин болош ҳолати батарея ки ҳастай пурра нишон дода мешавад, чанд қадар бурданаш 100% нишон дода мешавад вобаста ба километр. ин метавонед ки дар пеш худатон шинед дар қафо гӯдактон ё ягон бортонам бошад ки бубаред. ин метавонад ки вазни ду одама спокойна бардошта ба ҷои даркорӣ барад. ана ин пешиш барои гирифтани маҳсулоти рӯзгоре ки ягон кӯда мерен, ягон ҷо тамошо мерен, маҳсулотро мегирен, дар болои мегирен меравед. бовар кунед нархи шартномавӣ 3500 сомон астад. бо вақте ки масалан шумо муроҷиат мекунед, кор мекунед, дар бораи нархаш боз пурратар шуморо мефаҳмонам. бевоса худатон ки вақте ки омадед инҳоро дидан харидорӣ месозед. як ҷои асосӣ ба омадем, соатҳое мехоҳӣ ки соатҳои чотка бошад. мисол ҳамин соата мо ҳамҷи харида будам. зиёда 1 соли 2 моҳ мешавад ки истифодааш мебарам, качествоаш дура механика инам. анаку бо намудҳои зерини гуногунаш ҳам барои худатон, ҳам мехоҳӣ ки модаратона, хоҳаратона, ҳамсаратона хурсанд созед. ҳамин намуди соатҳо ҳамаш аз Дубай оварда шудагӣ ҳастанд. нархошонам нархи хуб аст. як бор пеш биё, ин хеле як бор пеш биё. ин ҳамин намуди ҳамин соатҳо ҳастанд. шумо метавонед ки харидорӣ созед. ҳама намуди ҳамин соатҳоям нигоҳ кунед барои хоҳаратон, модаратон, барои тӯҳфа карданам бениҳоят чизи хуб ҳастанд. вақте ки шумо ҳамин намуди соатҳоя мебинед харидорӣ месозед ҳам мағозаи мо хеле хурсанд мешавем. нархошонам нархҳои хуб ҳастанд. ва як чизи асосӣ дигарам дорад. чизи асосии дигараш дар чи ҳай? доставка агарам дар кор бошад, доставка вақте ки шумо харидорӣ месозед, анамин сайт ба amirashop.tg ба менависед, доставкаам барои шумо карда мешавад. нархашон боз такрор мекунам, нархашон он қадар нархҳои қиматам нестай, лекин качестваи зур ҳастанд. барои тӯҳфа кардану барои истифодаи худатон хеле хуб ҳастанд, хеле зур ҳастанд. тавсия метем барои шумо. як чизи дигар бародаро, ин маҳсулотҳо чиста аз Эрон оварда шудагӣ ҳастанд. ин маҳсулотҳо лекин дар баробари маҳсулотҳои Эрон, маҳсулотҳои ватанӣ бори аввал якумин бор
анами фери нигоҳ кунед, нархаш 7 сомон ай. Ҳама намуди сабзавоту меваҷот қатъи ба хотири запахаш мондан қариб ки ҳастай. Ин намуд мисол ин намудашам 7 сомон ҳастай, лекин ин намудаш барои упаковка дизайни нав қатъи ҳастай. шумо метавонед ки фармоиш диҳед барои шумоам чанд донае ки дар кор бошад аз мағоза дастрас карда вақте ки харидорӣ месозед. Ана ин намуди универсал нигел, инам намудҳои гуногунаш ҳастай, вобаста ба фикуси худатон вобастагӣ дорад ки нархашон аз 7 сомонӣ то 15 сомонӣ ҳастай. Мисол ним литра вобаста ба литраш вобастагӣ дорад. Анамин чизҳоя шумо метавонед ки харидорӣ. Буш бениҳоят бӯи хуб ҳастай. Бовар кунед мо истифода мебарем ҳама намуди пӯшокаву стирални мошина ки истифода мебаред, ҳама намуд ба ин хеле муфид ҳастай. Барои чи? Ба он хотире ки вақте ки шумо истифода мебаред, ягон намуди пӯшокаи шумо доғ намезанад. баъзан вақт мо мебарем аз дигар ҷо, доғ мезанам, баъд ҳайрон мешавем ки аз куҷо пайдо шуда. ҳамин доғҳо аз ҳисоби качестваи хуб надоштани ҳамин молу маҳсулот ҳастанд. лекин мо шумо дар ҳақиқатан бо боварии хоса гуфтан метавонем ки ҳамин маҳсулотҳо качестваи хуб доранд. ягон либосу пӯшокаи шуморо доғ задан намемонанд. хуб, ғайр аз ин бародарои азиз, шампунҳо, освежителҳо бо нархҳои бениҳоят хуб, бо нархҳои бениҳоят хуб, ино метавонед ки барои хонатон ангукне чандқадар хушрӯҳак ҳастад. гулдонҳо ин як роҳи дигари истифодабарӣ дорад, буш мебурад. ин буш бениҳоят бӯи хуб дорад. ин фантазият ба хӯат бошад ки бигирӣ дар ҷои корат ҳастай, дар хонат ҳастай, бимонӣ бениҳоят хуб. дар мошинам истифода кардан 100% мешавад. 100% дар мошинам инҳо истифода карда мешавад. дар хона буда ки майда доре, ҳар рӯз мефурад ки посудаотон нашиканад. намин стаканҳоро барои шумо тавсия метем. нархаш 7 сомон ҳастай, сифаташам сифати хуб ҳастай. ин бовар кунед, истифода ки бурдем нигоҳ кунед, меғалтад, тамоман намешканад. чанд маротибе ки дар кор бошад меғалтонед, мегиред, боз ҳамин сифати хуб қатъи мемонад. бовар кунед, нархаш нархи арзон ҳастай. ин стаканҳо чанд намуд ҳастанд, нархашон аз 10 сомонӣ сар мешавад. ана ин намуд бакал ҳастай, 10 сомонай, сифаташ сифати хуб ҳастай, барои ҳам худатон, ҳам барои гудакатон бениҳоят хуб ҳастай. надидагӣ ҳастед, фикр мекунам дар аксарият мағозаҳо моли нав ҳастай, харидориам нағз мешавад. ана ин намуди гуногуни бакалҳои дигарам вуҷуд дорад. нархашон аз 10 сомонӣ, 12 сомонӣ, 13 сомонӣ то 15 сомонӣ ҳастанд. нархашон нархи хуб ҳастай, сифаташон сифати хуб ҳастай. ана ин намуди таваққу косаво ки барои зиндагии шумо мана ин тарафа нишоти зарур ҳастай. ҳамашам иёам нархошон нархҳои арзон аз 10 сомонӣ сар мешавад. шумо метавонед ки бурда зиндагии худатонро пеш бибаред. хулоса, бародарои азиз, вақте ки шумо харидорӣ месозед, метавонед ки сифати хубу беҳтарини анҳамин маҳсулотҳоро барои худатон бибаред. чойникча хосияти хуб дорад. нархаш ҳамагӣ 130 сомон аст. хосияти хубиш дар чи ай? вақте ки ина шумо истифода мебаред, чоя дар дохилаш мерезед, шанбар тамоман берун наметиҳад ва вақте ки мехоҳед ки масалан дар болои тен ё плита бимонед, дар навбат дигар ҳамон иқтидора дорад ки чои шуморо дурунбора гарм карда пешниҳод созад. бовар кунед, ай харидорӣ пушаймон намешавед. инҷа биёз, инҷа биё, ина нигоҳ кунед, ина ҳама намуд ин чизҳои хаки занаку чоткаи баъд мефаҳманд ки ё барои чӣ лозим ҳастанд. вақте ки бо духтарчаҳотона нав кора ёд метем, бефоҳед ки масалан биғалтад, ягон чӣ нашкана, ана ин намудашам ҳаст ки бениҳоят зур астад. шумо тасаввур накунед ки ҳамин як магазин дорем мо, не охӣ. медонед мағозаҳои мо дар Регар, Кӯйбеш, Ёвон, ҳафтахтаре ки дар Корвон вуҷуд дорад, ҳама намуди анҳамин маҳсулотҳоро мо таъмин месозем. бовар кунед, харидоро то ҳол аз маҳсулоти бурдаашон жалоб кардагӣ нестанд. барои чӣ? ба он хотире ки сифати ҳама намуди маҳсулотҳо сифати баланд аст. дубликат тамоман дар ин мағоза ҷо надорад. барои чӣ дубликат ҷо надорад? ба он хотире ки худи анҳамин
ташкил кунандагони бизнес мардуми хитой ҳастанд. ғайр аз ин бародарои азиз, талонҳо вуҷуд дорад. ҳар нафаре ки мебиёд 100 сомон ба харид мекунад, як талон дода мешавад. агар 200 сомон ба харид мекунад, 2 талон дода мешавад. маротиби дигаре ки мебиёд масалан ҳамин маҳсулот харидорӣ мекунад, агар 100 сомон ба харидорӣ кунад, 10 сомон аз ҳисоби ҳамин талоне ки ба мо пешниҳод месозад, нархаш арзон карда мешавад. агар ки 2 талон 200 сомон ба харидорӣ карда бошад, 2 талона пешниҳод созад, 20 сомон автоматик аст ки аз нархҳо арзон карда мешавад. ина бибинед намудҳои гуногуни пасудаҳое ки барои рӯзгор зарур ҳастанд, намудҳои гуногуни термосҳое ки масалан шумо масалан ягон корхона кор мекунед ё кӯдакотон мактаб мераванд ё дар ягон ҷо машқ мекунед, ҳамаш ҳаст. сифаташ ва 100% аз тарафи анҳамин мағозаи молҳои рӯзгор гарантия дода мешавад. ғайр аз ин бародарои азиз, нигоҳ кунед ки барои кӯдаконатон ки масалан ширхӯрида лозим аст ё обнӯшида лозим аст, ғайр аз ин намудҳои анҳамин маҳсулотҳое ки намешкананд, оба соати муайяни қати гарм нигоҳ медоранд, шумо дода мешавад. инҷа биёед ҳозир. бародари азиз, ҳамин сковородка медонӣ нархш комплект ин ҳамин 6 намуд чизош қати кӯя бор ин нишонти ин ёш қати ухараб қимат нестай 180 сомонӣ ҳастай. ҳар вақте ки янга сиррит мекунад дар дигари хона хоб мешӣ. бовар кун як коробка то худиш 50 сомон аст. ин ҳамин коробка дар дигари мағозаҳо мумкин шумо 60-70 сомонӣ дастрас кунед. дар ин ҷо арзон аст, на ай нархи пачкаи тихма арзон аст. вақте ки истифода бурда бо метавонед на фирӯштед, леки сифаташ 100% гарантия дорад сифаташ. ба ин хотир дилтон дур наравад. дар бораи соати корӣ агар гап занед, ҳама рӯза аз соати 8 саҳар то соати 8 бегоҳ баъд аз корам метавонед ки омада ҳама намуди ҳамин маҳсулотҳоро харидорӣ созед. такрор месозам, суроғаи мо маркази фурӯши Садбар пушти истгоҳ 1 Ошиёна.